дӯстони азиз, дар салони мо либосҳои нав омаданд. борои нав расида омаданд. Мана ин куртоҳо нигоҳ кунед, чӣ хел куртоҳои нав, новинка ҳамаш. Масалан касе тӯй дора метавонед биёед заказ кунед. Нархҳошон хеле дастрасанд. рақамҳои телефонро ба фикрам уже чандум бор мондагим, аз ёд медонед. салон дар Корвон аст, салони Нилу. ба рақамҳои ман ниҷода метавонед занг занед, барои куртоҳоро нархҳошро пурсиданд ва заказ карданд. куртоҳамаш куртоҳои хушрӯанд, нав па нав, чӣ хеле ки мебинем. тамошобинон ай пишти ҳамин камерая бор дига пул гум карда будам. Дига тамом гуфтум дар Корвон камера наметунем, неки бо ҳоми омӯхтада. Дуромадум салона хабар гирифтум, куртои нава дидем. Аку тарафи либосхарӣ медум, мода фақат сумка дар кора. Сумка мегирам, мебурам, мерам ҳамха бозор сер одамай дар дури бозор вообще сёмка намекунам. Раҳ ремонт рафтестай Корвон. ай Корвон хона омадам, исфандиёр касал шудай. Дина намедонам чӣ сосиска хӯрдад, нафоҳида вообще. Ҳама дар тори сари ҳами истодем, мошинчавош дар барш. Нигоҳ кунем, окол кунем ша гуфтем, фақат мепартоям. маъқулш нашуда сосиска ба фикрам пеш магазин хона харидем. ҳамсоям мегӯяд ки мо ҳам кӯдаком ай ҳами харидаям, бурдиям, касал шудиям, мепартоям. нав кӯдако ай ҳами шикамдардам хеле халос шуда будем, ина бо хеле сар шуд. исфандиёр вообще пеш ман наёе, мега вом каса. тамошобинон нав дар хотирам зад, ба наздикии мо я маърака дорем, ҳамқа торт мекавам, чӣ хеле торт пазем. рецепти осон, как раз бинум ки яке ай спонсорои ҳами ва конкурс тортои беҳад бамаза мепухтай. ина да чӣ мондум, дар телевизор мондум, нигоҳ кардастем, канали Ноза ТВ. беҳад чизош хушрӯ маъқул шудаг, масалатҳои хушрӯ доштай, тортои осон паза, короче расходош кам. касе на маҳқулай бигироин комментарияда ссилкаша мемонам, тамошо кунед, подписаться кунед, нигоҳ кунед. намедонам акума пазамам хали торт меомада боша, намеомада боша. интернетомон ҳамқа безеб шудай. тамошобинои набинед, дар ҳамн канали Ноза ТВ шох шудем монидем. давоми рецепта надида то хӯрда истодай. ё и телевизори калонда ҳамқа интернет безеб мехапа, намедонам телевизори калидорда беҳад чӣ ба чиқи торти хушрӯ кард. айҷа безеб метофтай. ай дури на самом деле торти как будто ки хуш вакаю. хай интернет Тоҷикистона чӣ бугум, тамошобинон нагуфтанам беҳтар. чӣ? зури бада тамошобинон интернетомон. гап нест интернетомон. манам хеле мепазимам шафами. махлуд шуд рецепт. маша ёфтай, мега оча да спонсород як канал дай, тортои памаза мепухтай, гуфтем хай биё. яха мекадян де этажа мечтай торто.
беҳтарин. тамошо кунед. ҳаминҷа влоги имрӯза тамом мешава. влогу кам-камам барои ки мактаб, корбори хона, тайёрӣ, ана тортам тайёр шуд. тамошо кунед, лайк монед, комментария монед. Хай то видеои оянда. Дар охири видео ай канали нону намакам якта рецепти тайёр кардагии худмонро мемонам. тамошо кунед.